Assalomu alaykum mardum, men baronaи шаҳри Дубай, бародаре ки сафар дорен, бародаре ки дар Дубай қарор дорен, барои ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аввалин дараҷа медонем ки барои Дубай омадан ҳама монда чӣ дар кор аст, албатта ки виза. Ва барои бародаре ки виза када Дубай омаданед ёки барои бародаре ки дар Дубай визатона ба муддати 1 моҳ ёки 3 моҳ таргибат карданед, ҳаматонда як хабари хуш дорам. Хабари хуш чиай? Вақте ки шумо аймо виза мегиред ёки дамо визаотона продлеват мекунед ба муддати 1 моҳ ёки 3 моҳ, шумо ҳам бо нархи арзони корро мекунед, ҳам бо соҳиби туҳфаҳои арзишманд мешавед бародаро. Туҳфаҳои мо барои ғолибо бародарҷоно барои 10 нафар роҳхати сафар ба Дубай. Ва шоҳҷоиза боша бародарҷоно BMW Pятерка F10 комплектатсияи фулаш. шумо просто аймо виза мегиред ёки визаотона дамо продлеват мекунед ба муддати 1 моҳ ёки 3 моҳ ва шумо автоматӣ соҳиби билети иштирокчии ҳамин бозии калони мо мешавед. Ёдовар мешавем ки дар бозии мо 10 нафар соҳиби роҳхат бар шаҳри Дубай мешавад ки шоҳҷоизаи мо яъне 11-ум ҷо BMW Pятерка F10 бародарҷонон. Ва нархи визое ки мо продлеват мекунем ёки визое ки мо ба шумо мекунем ай дигар нархҳо ба кулли фарқ мекунад, яъне ки арзонтарак аст. Happy travel touch. Safari Neg.